салом дӯстони азиз, имрӯз мо омадем ба шаҳри Густров ба парки ҳайвонҳо. Аз ҷое ки мо зиндагӣ мекунем, ин парк тақрибан 40 километр дур аст. Пеш аз парк дохил шудан, мо билет харидем. Билет барои як нафар 19 евро аст. Яъне мо барои 2 нафар билет харидем, барои кӯдакони то синни 4 сола билет бепул аст. ин парк барои мо хеле маъқул аст, барои он ки ин парк дар даруни ҷангал ҷойгир шудааст. Бисёр ҳам табиати зебо ва ҳавои тоза дорад. Ин оҳу аст. Дар ин ҷангал оҳуҳо озодона мегарданд. Вақте ки мо паркро тамошо доштем саёҳат мекардем, аз пешамон чанд нафар оҳу баромад. аз сабабе ки мо баъд аз абед ба парк омадем, бисёри ҳайвонҳо хоб буданд, яъне тиқи часп мекарданд. ин хирс аст. Хирс гуфти габо дамаш гирифта истай дар офтоби. Видео давом дорад, тамошо кунед.